салом дӯстони азиз, соли нави 2023 наздик меояд ва инак имрӯз ярмаркаи солинавӣ дар шаҳрҳои олмон кушода шуд. Тавре дида истодаед, инҷо ярмарка рафта истодааст. Дидед чизои пухтагишона мемонанд арзонак. дӯстони азиз, тамошо кунед, инҷа пончик гузошта шудааст. олмон ба ин пончикош машҳур мебошад. ҳозир нишон метиҳам ин тарафаша. дӯстони азиз, инҷа ярмарка ҳаст, одамо меянд ҳарчи мепазанд, мефурӯшанд арзонак ва масалан шаҳрвандо харид мекунанд. шумо метавонед пул кор кунед, агар ҳунари ягон чи пухтан дошта бошед. ман ҳунари ҳама чӣ дорам, лекин хушам надод, агар не пул кор мекардам. диден ина инҷада ҳарчи пухтестам. соли нав наздик омад. дӯстои азиз, масалан даже ягон чи бофтаву вай кардатонед, ҳунаротона ба чӣ мемонад, ҳунари даститона бисёр як хушрӯкадагианд раждествошона. дӯстони азиз, соли нави 2023 оғоз шуд. барои ҳамаи шумо бурдбории саломатӣ мехоҳем.